салом тамошобинони азиз, имрӯз мо як гурӯҳ бонувони YouTube тасмим гирифтем, ки ғизоҳои омода кардаи худро пешкаши шумо намоем. Марҳамат, бо мо бошед ва тамошо кунед. аввалин шуда канали Тридочинки аз шаҳри Душанбе ба мо оталаи бо равғани зағир омода кардаанд ва ин як намуд субҳонаи беҳтарин аст, ки ба ҳамаи шумо мо низ тавсия медиҳем. баъд аз он ман канали таҷмама хосият аз шаҳри Душанбе барои шумо кулчаҳои равғанин ширмол омода кардам, ки ҳатман писандатон меояд ва ин ордро ман мепартоям ба шаҳри Санкт-Петербург. канали Лайф Мавзи Шукрани аз шаҳри Санкт-Петербург Мавзуна ба мо имрӯз як намуд пироги хеле болаззат омода кардаанд. Мавзуна бо як маҳорати махсус ордро ба вилояти Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон мепартояд ва дарҳол Нилуфар ай канали арзанда онро гирифта барои мо самосои беҳтарини болаззати равғанин омода месозаду ордро мепартояд ба шаҳри Твери, Федератсияи Россия. ва Рухшонабону аз канали Таҷикелим аз ин орд барои мо мантуҳои беҳтарини зебо печенидашуда тайёр кардааст, ки дар як лаҳза аз рӯи мизи мо ба фикрам нопадид мегарданд ва ӯ ин ордро ба Олмон мефирсонад ва аз он ҷо канали Оилаи Тоҷик дар Олмон бо як маҳорати хоса дар як дақиқа Саодатбону булочкаҳои ширин ва хеле зебои олмониро омода сохт. дар охир Мадина ва Аниса аз канали Дунёи Мадина ва Аниса, ки дар Олмон қарор доранд, як намуд ширинии хеле осон ва хушхӯрро пешкаши мо мегардонанд, ки шумо низ метавонед онро омода намоед. ба ҳаматон ташаккур барои тамошо кардан. ҳатман лайк ва комментария гузоред ва моро дастгирӣ намоед.